Салому алейкум бародар, аҳли ютуб, ишқибозои Павлония. Касе ки дар қаламча дар корай, қаламчаҳои FT-M1 бемалол муроҷиат намоед. Ҳозиранги қаламчаҳое ки дар навор дидест, ино ба шаҳри ваҳдат ба як акаумон роӣ кардастем 500 дона. Бо касе ки дар қаламча дар корай, гарантийне сортошта гарантия ҳастай. FT-M1 шантон любой точкаи Тоҷикистон роӣ мекунем. Бо плюс биягомус, яъне ки любой қаламчада биягомус дар корай мақсад. Яъне ки дар ноҳияи худшон мақсад биягомус наёфтан, мо метонем ба плюс доставкаш кардӣ ҳамин биягомуса роӣ кунем. Масалан барои 1000 дона где-то 100 кило биягомус дар корай, мақсад дар ноҳияшон наёфтан мо роӣ мекунем. Биягомусам бо сифати аъло, яъне ки бо сеткаи 05 гузарондагии кирмак тухмиш нестай мақсад. Бо плюс қаламчаҳо гарантийне, яъне ки сорташта ҷавоб метем, яъне ки M1 FT шантон се намуд сортай, ҳамаи сортота ҷавоб метем. Мақсад бо сертификаташам мефорам шо, сертификаташам роӣ мекунем. Бо плюс касе ки мақсад ай мо харидорӣ мекунад, қаламча мехарад, кучат мехарад, ниҳол мехарад, ҳамаи обучение, яъне ки ҳамаи агротехника сирри асрорша ёдаш метем мақсад. Бо плюс яъне ки вақте ки бо мо бо воситаи WhatsApp ё ба телефон алоқа мебироянд, мо ба WhatsApp-шон видео урокҳоро мепартем, яъне ки чӣ хел неш кардани Павлония, яъне ки қаламчаҳош, ҳама чизоша, яъне ки бо воситаи видео ёдаш метем. Ва ягон савол бошад, метавонанд бо WhatsApp, бо телефон бо мо алоқа бироянд, яъне ки то ҳамин сентябра, ай ҳозир то сентябра ҳама чизи чораша, ҳама агротехникаша ёдаш метем. Касе ки интерес дорад, бо WhatsApp, бо телефонамон алоқа бироянд 90 288 70 68. Касе ки меҳмон ай, обязательно подписаться